Привет! Отправляйте деньги своим родным и близким из России в Таджикистан вместе с Тинькофф и Душанбе-Сити без комиссии. Гӯш кунед, де, ҳамин шумо барои ман ҳар рӯз авқот мепазед ми? Конечно, занак, барои ту любое время. Барои ман оша худатон ҳамин дарё мепартоед ми? Ҳа. Барои ман якта хони хушрӯ сохта метид ми? Ҳа. Ҳамин ростша гӯед, шумо мана нағз мебинед ми? Ҳа, ман туя нағз мебинам, занак. Туя нағз мебинам, ки нағз мебинам, занак? Навшад, шумо барои ман мемуред ми? Мемурам ми? Ҳа. Не, намемурдагими шумо? А? Вай, вай де, занак. Я ҳама мурам, туя ки нағз мебинам? Ман зинда гаштам дар ту. Дорухонаи Ёсин М хоҳони саломатии шумо.